як чиза мо бояд хуб истинем ки он биноҳое ки сохта шуданд ин биноҳо барои турмо набуданд дар вақт ин солҳои 30-40-50 асри гузашта биноҳое буданд ки гирди онҳоро маҳкам кардану онҳоро ҳам муассиса карданд мо солҳои охир чандта сохтем аз ҷумла мана як тавтирҳои тафтишоти дар хуҷанд сохтем бисёр тавтирҳои хуб аст дар бадахшон сохтем дар кӯлобам сохтем мана касе ки тараи ваҳдат мерад муассисаи нав сохта шуда истодааст аз ҷумла муассиса барои шахсоне ки аз озоди якбора маҳрум шуданд бисёр як категорияи муҳиманд албатта ин шароитҳоро хуб карда ва ҳукумати тоҷикистон ҳам пайваста кӯшиш карда истодааст ки он муассисаҳое ки дар дохили шаҳри душанбе ҳастанд онҳоро аз шаҳр берун кунанд хусусан мана муассисае ки дар ин наздикӣ ба пӯйбай ҳастанд чойхонаи роҳат муассисаи якумла тавтирҳои тафтишотӣ аст албатта ин маблағро талаб мекунад агар мана мо дар ҳамкорӣ тонем ки барои ҳамин ноболиғон агар як муассиса бо кӯмаки доноро сохта тонем ин беҳтарин ҳам савоб мешаду ҳам қарзи инсонimon мо иҷро масалан дар низоми ҷазои давлатҳои аврупоӣ камерни тип мегем яъне дар камера ҷойгир ҳастанд ман будам дар чанд муассисаи аврупоӣ як камера як одам тамоми шароиташ қафӣ аммо имрӯз мо чӣ мегем яъне дар як ҷо баён зиндагӣ мекунанд ҷои хобашон ҷои мо оянда кӯшиш кардаамон дар кор ки бояд ба ҳамин системаи камеравӣ гузарем ки онҳо алоҳида бошанд ҳар онҷа муассисаи иҷрои ҷазо аст шахсоне ҳастанд ки чандин маротиба бо дар ҳамонҷо ҷазоро адо бо гашта рафтанд бинобар ин ҳамин системаи камеравӣ имрӯз яке аз стандартҳои беҳтарини ҷаҳонӣ аст имрӯз ва мо ҳам пайваста кӯшиш кардан дорем ки оҳиста оҳиста албатта ин маблаға талаб мекунад ва бисёр проблеми калони мо ин маблағ аст мо ба ҳамаи мушкилот нигоҳ накарда имрӯз ана як муассисаи бисёр нақ сохта истодем дар тарафи ваҳдат бо ҳамин кор албатта идома меёбад ва ҳамасола дар бюҷети давлат ҳам барои ин соҳа маблағҳои зарурӣ ҷудо карда мешавад